ассалому алайкум бинандагони гиромии мухлисони барномаи футболи осиё. умеди таби хуш ва истироҳати бо фароғати шумо ба барномаи навбатиамон шурӯъ мекунем. инак дар таърихи футболи тоҷикистон боз як сафҳаи дурахшоне сабт гардид ва дастаи мунтахиби кишварамон маротибаи дуввум ба бозиҳои ниҳоии ҷоми осиё роҳхат гирифт. ин дар ҳоле ба вуҷуд омад ки шоми дирӯз дар варзишгоҳи марказии шаҳри ҳисор футболбозони тоҷик дар як вохӯрии ниҳоят душвор бо мунтахаби филиппин натиҷаи мусовии 1-1-ро бар ҷой гузоштанд. ин бозиро мухлисони хеле зиёд интизор буданд ва бешубҳа варзишгоҳи марказии шаҳри ҳисор ҳам пур аз мухлисон гардид ва футболбозони дастаи мунтахаби тоҷикистон пеш аз ҳама дар оғози бозӣ бартариро ба меҳмон гузоштанд ва Филиппин пайдарпай дар ҳуҷум буд. хуб Рустам Ятимов инҷо корномаи хубе анҷом дод, аммо имконияти мо ҳам хеле хуб буд. Шервонӣ Мабадшоев дар як маврид метавонист тӯбро ворид тури дарвоза кунад, аммо муҳофизатгар пеши роҳи ин тӯбро баргардонид. сипас боз як ҳуҷуми футболбозони дастаи мунтахаби Филиппин ва ин ҷо аллакай муҳофизатгарони мо имкон доданд ки Рафаэл Обермайер тӯбро ба тури дарвоза равон кунад. Рустам Ятимов ҳам дар ин ҷо мавқеи хуб гирифта буд, аммо тӯб баъди бархӯрданаш ба пои муҳофизатгари мо ба тури дарвоза ворид гардид. ин ҳисоби 1-0 гӯё як оби сарде буд ба сари футболбозони мо. умуман агар дар бораи бозии онҳо бигӯем, бозиашон он қадар хуб набуд, вале ин ҷо ҳам боз як хатогии хати муҳофизати дастаи мунтахаби Филиппин ба мо имкон дод ки ҳамин ҳолатро ба вуҷуд орем ва ниҳоят Шеридин Бобоев бо зарбаи сахташ тӯбе ки аз эҳсони панҷшанбе гирифт ворид тури дарвоза кард. ҳар ди голҳо якгуна буданд, яъне бо иштибоҳи муҳофизатгарон ва мо ҳам аз он истифода бурдиму меҳмонон ҳам. ин натиҷа барои мо кофӣ буд ки ба бозиҳои ҷоми осиё равем. аз ин рӯ баъдан футболбозони мо боз дасту по гум карданд. Боз фишор аз ҷониби футболбозони дастаи Филиппин он қадар зиёд буд ки дарвозабони мо Рустам Ятимов ҳамеша дар ҷои худ буд ва дарвозаро дар амн нигоҳ дошт. ин ҳамин ҳуҷумҳои охиранд ва ин бозӣ бо ҳисоби 1-1 ба поён расид ва ба ҷоми осиё 2027 ба Арабистони Саудӣ меравем. бозӣ барои мо хеле бозии муҳим буд. инро фикр мекунам бисёртар футболбозонамон медонанд ки чунки мо беҳад мехостем ки роҳхат ба чемпионати Осиё ки соли дигар мегузарад роҳхат гирем ва фикр мекунам ҳамаи бачаҳо хеле заҳмати зиёд кашиданд ва ташаккури зиёд як бори дигар ба ҳамаи мухлисоне ки дар варзишгоҳ омаданд ва моро аз оинаи нилгун тамошо карданд. бозӣ бисёр душвор буд. футболбозони мо дасту по хӯрданд ва имконият доданд ки ҳариф фишорро хеле зиёд кунад. ин метавонист ки бисёр барои мо бад ҳам бошад. ман аз бозӣ он қадар қаноатманд нестам. бозиро бояд боз ҳам ҷолибтару зеботар кард ва дар бозиҳои оянда инро мо ҳало фасл мекунем. вале ҳамун камбудӣ то ба поён идома ёфт ва дар поёни бозӣ ҳам боз аз нав дасту по гум кардем. хушбахтона ки бозӣ бо ҳисоби баробарӣ ба поён расид. дар бозии дуввуми охирини ин гурӯҳ дастаи мунтахаби Малдив дар майдонаш бар Тимори Шарқӣ бо натиҷаи 2-1 пирӯзӣ ба даст овард. дар натиҷа ҷадвали ҷамъбастии гурӯҳи А чунин шакл гирифт. дар гурӯҳи Б бозии аз ҳама муҳим миёни дастаҳои мунтахаби Лубнон ва Яман бо сабаби нооромӣ дар Лубнон ва сар задани ҳуҷуми қӯдшудаҳои Исроил ба ин кишвар лағв шуд. ин бозие аст ки метавонад яке аз дастаҳоро ба бозиҳои ниҳоии ҷоми Осиё 2027 роҳхат диҳад. дар ин гурӯҳ мунтахаби Бутан бар Бруней бо нишондоди 2-1 пирӯзӣ ба даст овард. дар ин вохӯрӣ Бруней бо голи задаи Язид ба сафи пеш баромад, аммо дар дақиқаи 39 Ченчо Ештем ҳисобро баробар намуду дар дақиқаи аввали вақти иловашуда ба қисми аввал голи дуюмашро низ ба самар расонид ва Бутанро ба ғалаба комёб кард. дар гурӯҳи С
ду бозии боқимондаи асосии тақдирсоз миёни дастаҳои мунтахаби Ҳиндустон ва Гонконг ва ҳамчунин Сингапур бо Бангладеш сурат гирифтанд. Мутаассифона ба Гонконг муяссар нашуд ки Ҳиндустонро мағлуб намояд. Аммо дастаи мунтахаби Сингапур дар муқобили Бангладеш бо натиҷаи 1-0 ба комёбӣ муваффақ шуд ва ба бозиҳои ниҳоии ҷоми Осиё 2027 рохат гирифт. Ягона тӯбро Ҳаррис Стюарт дар дақиқаи 31 ба ҳадаф расонид. дастаи мунтахаби Туркманистон ки то даври охир дар зинаи аввали раддабандии гурӯҳи Д қарор дошт, ба меҳмонии дастаи мунтахаби Таиланд омад. Ин бозии ҳассос ва асосии тақдири рохатро ба ҷоми Осиё ҳаллу фасл намуд. дар бозии рафти ин дастаҳо Туркманистон Таиландро дар майдонаш 3-1 шикаст дода буд. лаҳзаҳои ин бозиро бо ҳам мебинем. дастаи мунтахаби Туркманистон пай дар пай маротибаи дуюм аст ки ба ҷоми Осиё рохат гирифта наметавонад. Суфанан Берират дар дақиқаи 14 мизбони ин бозиҳо ҳисобро боз кард ва барои футболбозони дастаи Туркманистон душворӣ ҳам эҷод кард. инҷо партоби хеле хуб аз канори майдон аз зарбаи кунҷӣ барои дарвозабони ин даста Гариев бисёр ҳам душвор ҳам омад, хеле наздик буд ва футболбози дастаи мунтахаби Таиланд Суфанан ва ӯ ҳамин зарбае ки буд хеле моҳирона ба иҷро расонид. Аммо туркманистониҳо имконият доштанд дар сурати баробар кардани ҳисоб тавонанд дар зинаи аввал мисли ҳоки Тоҷикистон ба бозиҳои ҷоми Осиё рохат гирифт раванд. онҳо имконият ёфтанд ва ҳамин дақиқаи 60 аст ва Чориев ҳисобро баробар мекунад. шодию нишоти футболбозони дастаи Туркманистонро ҳадду канор нест, аммо вақт ҳанӯз боз 30 дақиқаи дигар боқӣ монда буд ва маҳз дар ин 30 дақиқа таиландиҳо бозии хубе анҷом доданд. ҳоло як бори дигар бубинед ин голе ки футболбозони дастаи Туркманистон чӣ гуна аст ба соҳаи дур заданд. сипас дар ҳамин бозӣ футболбозони дастаи мунтахаби Таиланд бартариро соҳиб шуданд, зарбаҳои хеле зиёд заданд ва ниҳоят дар дақиқаи 89 маҳз дар дақиқаи 89 як дақиқа пеш аз анҷоми вохӯрӣ боз як бори дигар бозигарони Таиланд ба комёбӣ расиданд. ин навбат бир тавонист партоби Бунматканро бо гол ҷамъбаст кунад. 2 зарбаи сар ва 2 гол барои Таиланд ва Таиланд ба комёбӣ мушарраф мегардад. คือจังหวะขึ้นเนี่ยเหมือนผู้สาประตูของเขาเนี่ยออกมาแล้วไม่เจอบอลแล้วไปชนกับเสกสรรนะครับก่อนที่บอลเนี่ยมันจะหลุดมาถึงทอมเบียเข้าเลยครับไม่ต้องเช็คครับโอ้ลูกนี้โขกทะลุทีมเลยครับครับดักไว้แล้วก็จบเกมโอ้โหเดสเกเบลเราเอาชนะได้2-1ครับได้เข้ารอบต่อไปโอ้โห2 ประตูของทีมชาติไทยนะครับก็ได้จากเตะมุมทั้ง2 ลูกเลยครับสุพนันท์บุรีรัตน์แล้วก็มาเนลทอมเบียที่มาหม่งได้ในช่วงก่อนทดเจ็บนะครับ дастаи мунтахаби Сурия ки яке аз қудратмандтарин дастаҳои Осиё ба шумор меравад, имсол садди бозиҳои марҳилаи дуввумро мисли Тоҷикистон гузашта натавонист ва дар гурӯҳи И бозиҳоро анҷом дод. дар даври охир мунтахаби Сурия футболбозони Афғонистонро дар варзишгоҳи Шоҳ Абдулло Файсали шаҳри Ҷидда бо натиҷаи бузург шикаст дод. ниҳоят расидем ба гурӯҳи охирини марҳилаи сеюми бозиҳои интихобии ҷоми Осиё 2027 гурӯҳи F. дар он дастаи мунтахаби Ветнам аз оғози бозиҳо бартариро ба худ мансуб гардонида бе ягон бохт ва аз даст додани ягон имтиёз рақобатҳоро ҷамъбаст кард. бозии охиринашро Ветнам бо дастаи мунтахаби Малайзия баргузор намуд. аслан бозии байни дастаҳои мунтахаби Малайзия ва ҳамчунин Ветнам дар даври рафти бозиҳо бо нуқси доштани хатокориҳо дар қоидаи бозӣ ба нафъи Ветнам бо ҳисоби 3-0 яъне бохти техникӣ қайд карда шуд ва ин ҷо акнун малайзиягиҳо мехостанд ба он бохташон ҷавоб гӯянд. ҳарчанд Ветнам дар ҳуҷум буд, аммо Малайзия дар ҳамин пояе ки мо ин ҷо мебинем дидед ҳуҷуми хеле қотеъ доштанд ва аллакай футболбозони ин даста метавонистанд ин ҷо ҳисобро кушоянд. дарвозабон ҳам хеле қафо монд, аммо ин тавр нашуд ва сипас дар ин ҷо
футболбозони ветнам дар дақиқаи шашум доз зуиман ҳисобро боз кард. 1-0 аст ва инҷо аллакай масъалаи ба бозиҳои минбаъда рафтани ветнам маълум буд. Аз ин рӯ ин бозӣ голҳои зебое ки инҷо ҳасту мо ба шумо нишон медиҳем аз ҳамон хотир аст ки чӣ гуна бозӣ кардани ин дастаҳоро пеши назар дорем, чунки онҳо ҳам метавонанд дар бозиҳои ҷоми осиёи соли 2027 рақиби дастаи мунтахаби Тоҷикистон бошанд. баъди голи аввале ки зада шуд дар нимаи дуюм, голи дуюм бо зарбаи Фаел ҳам рӯи худро пайдо кард. Бисёр олӣ бозӣ карданд Араужо бо Фаел ва ин Фаел бо як маҳорати фардию касби олӣ тӯбро ба самар расонид. Варзишгоҳ пур аз мухлисон буд. онҳо ҳам ташлии он ҳастанд ки дастаи Ветнам ба бозиҳои финалии ҷоми Осиё равад ва ин корро карда тавонистанд. Як ҳуҷуми дигар дар дақиқаи 59-ум боз бо голи Фаел ҷамъбаст шуд ва ҳисоб 3-0 гардид. ҳоло ҳанӯз мо он тӯби дуюме ки инҷо зада шуд мебинем, тӯби хеле олию такрор аст ва ҳамаи тӯбҳо тақрибан бо зарбаи сар зада шуданд. ин голи дуввуми Фаел дар як бозӣ аст бо голи дозуиман ҳисоб 3-0 шуд. аммо дар ҳамин бозие ки ҳоло мо инҷо мебинем, малайзиягиҳо тавассути Эндрик як тӯбро ба самар расонданд. ин дақиқаи 77 бозӣ буд ва Ветнам бо ҳисоби 3-1 Малайзияро шикаст дод ва ҳоло ҳамон лаҳзае ки голи малайзиягиҳо мезананд, инҷо зарбаи пеналти таъин мегардад ва онро маҳз ҳамин бозигаре ки бо номи Эндрик инҷо номнависӣ шудааст ба тӯри дарвоза равон кард. Nhưng cú đá là rất hóc hiểm. Đã đoán được hướng sút của Endrick. Nhưng đúng là số 14 của đội bạn đã có một cú đá tốt. Malaysia. Nguy hiểm. Và đúng lúc này tiếng còi kết thúc trận đấu cuối cùng của tháng 3. Trận đấu cuối cùng của bảng F vòng loại Asian Cup 2027 đã vang lên. Đã có lúc khi chúng ta thua 0-4, chúng ta phải đặt ra một câu hỏi, nhưng chúng ta đã được thấy một cái kết rực rỡ. ба ҳамин тартиб дар бозиҳои марҳилаи сеюми интихобии ҷоми Осиё мунтахабҳои Тоҷикистон, Сингапур, Таиланд, Сурия ва Ветнам дар гурӯҳҳо ғолиб омада роҳи худро ба бозиҳои финалӣ ҳамвор карданд. танҳо аз гурӯҳи Б ё дастаи мунтахаби Лубнон ва ё Яман чунин имкониятро пайдо хоҳанд кард. дар миёни нишонзандаҳои беҳтарин Шервонӣ Мабадшоев бо 6 голаш қарор гирифт. ин ҳам шарафи футболи Тоҷикистон аст. акун дӯстони гиромӣ ба бозиҳои дигаре ки таваҷҷӯҳи гурӯҳи эҷодӣ новобаста ба он ки Амрикову Исроил бо ҳамлаи худ ба Ҷумҳурии Исломии Эрон вазъи сиёсиро нором карданд, дастаи мунтахаби ин кишвар омодагиро ба бозиҳои ҷоми ҷаҳонии 2026 идома медиҳад. ҳарчанд дар бораи иштироки ин даста баҳсҳои зиёде дар ҷаҳони футбол давр мезананд, эрониҳо вохӯриҳои таҷрибавию дӯстонаро раҳандозӣ мекунанд ва дирӯз бар дастаи мунтахаби Коста-Рика бо натиҷаи 5-0 зафар ёфтанд. дастаи мунтахаби Эрон бо ин даста пештар ду вохӯрӣ анҷом дода буд. як бозӣ мусовӣ ва як бозии дигар бо пирӯзии мунтахаби Эрон ҷанбаст шуда буд. шумо тавре мебинед инҷо Ҷани Инфантино ба президенти Федератсияи футболи умумиҷаҳонӣ ҳам ба ин бозӣ омадааст. бозии дӯстона аст, аммо таваҷҷӯҳ ба дастаи мунтахаби Эрон дар ҷаҳони имрӯза хеле зиёд гардидааст. аввало футболбозони дастаи мунтахаби Эрон ба ҳуҷум мегузаранд. Али Гулизода аст, бори дигар ба мо Инфантиноро нишон медиҳанд. маҳз гузариши олӣ аз паси Ҳусейнзода бо гол анҷом меёбад 1-0 ва баъдан дар муқобили футболбозони дастаи мунтахаби Эрон қоидаро вайрон мекунанд ва довар ҳам зарбаи ҷаримавии 11 метра таъин мекунад. бозигарони дастаи мунтахаби Эрон ҳамагӣ дар ин ҷо ҳастанд. ҳама тайёрӣ мебинанд, омода мешаванд ва Маҳдии Торимӣ пеналтиро ба иҷро мерасонад. 2-0. ҳуҷумҳои пайдарпайи футболбозони дастаи Эрон он қадар зиёд буд ки онҳо метавонистанд инҷо боз ба комёбӣ мушарраф шаванд. Муҳаммад Муҳибӣ
дар дақиқаи 31 голи сеюми дастаи мунтахаби Эронро зад ва қисми аввал аслан барои эрониҳо бисёр осон буд. Ҳоло боз як ҳуҷуми дигар, боз як имконияти голзанӣ аст ва боз Меҳдӣ Торимӣ боз бори дигар барои задани зарбаи пеналти меравад. Бозии дастаи мунтахаби Эрон дар ҳақиқат бисёр муҷалло буд дар баробари Коста-Рика. дастаи мунтахаби Эрон бояд дар ҷоми ҷаҳон дар гурӯҳи Ҷ бо Белгия, Миср ва Зеландияи Нав бозӣ кунад. мухлисони Тоҷикистон дастаи мунтахаби Урдунро хуб медонанду шояд ин дастаро дар ҷоми ҷаҳон ҳам дастгирӣ мекунанд. Зеро урдуниҳо аз гурӯҳи Тоҷикистон роҳхатро ба ҷоми ҷаҳон пайдо карданд. футболбозони ин кишвар дар доираи омодагӣ шоми дирӯз бо дастаи мунтахаби Нигерия бозии дӯстонае барпо карданд. аслан ин дастаҳо дӯстони гиромӣ ду маротиба бозӣ карда буданд ва ҳарду бозӣ мусовӣ анҷом ёфтааст. Аммо ин навбат маротибаи сеюм чӣ? ҳоло Урдун омодагӣ хуб мебинад, зеро дар ҷоми ҷаҳон дар муқобили дастаҳои маст Аргентина, Алҷазоир ва Австрия бозӣ мекунад. футболбозони дастаи мунтахаби Урдун як бозии бисёр такмилёфта, ҳолати такмилёфтаи зарбаро нишон доданд ки бо задани гол анҷом ёфт. Маст дар дақиқаи 17 Мусо Тамари ҳисобро боз кард. аммо дар дақиқаи 25 Мозес Саймон ҳисобро баробар намуд ва ин лаҳзаро ҳоло шумо дидед ва футболбозони Нигерия боз як ҳуҷуми дигар ташкил карданд ва инҷо дар ҳоле ки ин ҳолатро мебинем боз Эммануэл Фернандес ҳам дар дақиқаи 41 Нигерияро ба сафи пеш баровард. вале Алдаҳот дар қисми дуюми воқеӣ дар дақиқаи 77 тавонист як ҳуҷуми хеле хуби футболбозони дастаи мунтахаби Урдунро бо гол ҷамъ бастад. ин лаҳза фаро мерасад, бубинед дарвозабон хато кард ва инҷо зарбаи Алдаҳот хеле моҳирона буд ки ба тӯи дарвоза равон шуд ва Равадбе дар ин зарба, ҳоло Амир Равадбе аст, хеле моҳирона тӯбро ба ҳамдастаи худ партофт. ҳамин тариқи ҳисоби 2-2 дар ин ҷо ба қайд гирифта шуд ва аз дастаи Нигерия ҳам Алекс Ивоби аз майдон ронда шуд. Арабистони Саудӣ ҳам аз гурӯҳи Тоҷикистон аст. ин даста ҳам азои барномаи худ ба ҷоми ҷаҳон тайёр мешавад. саудиҳо барои саҷидани худ дар бозии дӯстона бо намояндаи футболи Аврупо мунтахаби Сербия рӯбарӯ шуданд. дастаи мунтахаби Арабистони Саудӣ дар гурӯҳи H дар ҷоми ҷаҳон бо Испания, Кабо-Верде ва Уругвай бозӣ мекунад. аз ҳамин ҷумла ба ҳайси бозии таҷрибавӣ бо Сербия бозӣ карданашон аз ҳамин хотир аст ки бо аврупоиҳо худро бисанҷанд. вале дар ин бозии футболбозони дастаи Арабистони Саудӣ хеле моҳирона бозӣ карданд ва дар дақиқаи 8 ҳисобро Абдулло Алҳамдан шуд. пеш аз ҳама хатти дифои дастаи Сербия Предраг Райкович дарвозабонашон ба иштибоҳ роҳ дод. онҳо шояд нодида гирифтанд ки дастаи осиёӣ метавонад ҳамин гуна хатоҳоро истифода барад, намедонистанд ва Абдулло Алҳамдан хеле моҳирона аз дарвозабон гузашт ва баъдан ҳисобро боз кард. то дақиқаи 66 Сербия натавонист ҳисобро баробар кунад, вале онҳо ҳам як бозии зебои ниҳоят хуберо анҷом доданд ва голи аз ҳама зеборо ҳам заданд. инҷо ҳоло Страхиния Павлович чунин голи тавассути қайчиро ба иҷро расонид, ҳисобро баробар кард. инҷо дақиқаи 66 вохӯрӣ буд. як бори дигар бубинед чӣ гуна моҳирона бозиданд. ҳам Сергей Малинович-Савич ва ҳам нафаре ки инҷо Павлович ки гол зад. олӣ ва зебо. дарвозабон Муҳаммад Ал-Увайс дарвозабони дастаи Арабистони Саудӣ ин ҳолатро надид ва ғофил монд. ва баъдан дар дақиқаи 70 боз як ҳуҷуми дигар, ин навбат аз канори рост ва боз як зарбаи сари хуб аз Александр Митрович ва ҳисоб 2-1 шуд. Сербия дар ин вохӯрӣ пирӯзӣ ба даст овард. аммо Арабистони Саудӣ ҳам дар ин бозӣ маҳораташ паст набуд ва онҳо боз омода мешаванд. фурсат ҳаст барои ба ҷоми ҷаҳон рафтан. ҷопониҳо дар омори силсилаи вохӯриҳояшон бо дастаи мунтахаби Англия аввалин пирӯзиро ба номашон сабт карданд. як мусовии якранги 1-1 ва ду бохти якхелаи 2-1 аз паси худ аввалин ғалабаи 1-0-ро бар ҷой гузошт. дӯстони гиромӣ, дар ҳамин ҷо барномаи навбатии футболи Осиёро ба поён мерасонем. инҳо хабарҳои охирине буданд ки ба сами шумо расонидем. ҳар ҳафта дар ҳамин рӯз ҳамин тавр мо ба шумо аз навигариҳои охирини футболи Осиё мегӯем. боқӣ сеҳатманду пирӯз ва комёб бошед. хайр то буздид.